Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Имрӯз 18 декабр, рӯзи ҷумъа қарор дорем молбозори Чӯзӣ, шаҳри нав. Имрӯз барои шумо навор кардем буқаҳои калон майда, говҳои гусаладор ва ғуноҷунҳои бағиз, қисир як лав навор кардагим. Видео аз ду қисм иборат аст. Қисми якумро ба баҳри шумо пешкаш мекунем. Видеоро то охир тамошо кунед. Видео маъқул бошад, барои пешравии канали мо якта лайк монед. Дар канал меҳмон бошед, обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтем. Мега Бозор. Лучший обзор. Дӯстон, буқаи калон нарх 20 ҳазор сомон. Бозор 17 ҳазор сомон нарх кардааст. Дусола буқа будааст. Парадош ала. Марда охе. На бародарон азиз, бо якта гов гусаладор нақс, гусолаш мода якумзой будааст. Нархаш 25 ҳазор сомон. Бозор 19 ҳазор сомон нарх кардааст. 15 та шир дошта. Чанд рӯза гусолаша? Ду рӯза гусола будааст. Бародарон азиз, бо якта гов гусоладор савдо шуд 7400 сом. Сеюмзой будааст. Гусолаш камтар майдатар, гусолаша камтар майдатар боядаги 4-5 та шир дорад. Бародарон азиз, гов гусоладор 16 ҳазор сомон мега. Бозор 14 ҳазор сомон нарх кардааст. 8-10 та шир дошта. Гусола буқача думоҳа будааст. Сеюмзой 14 ҳазор сомон бозор нарх кардааст. Нархаш 16 ҳазор сомон. Бо якта гов буғиз, панҷмоҳа буғиз будааст. 5500 сом. Бозор 4700 сом нарх кардааст. Не. Гов буғиз. Чӣ намуд? Клип вай чӣ? Гов буғиз шашмоҳа буғиз будааст. 6500 мега, бозор 52 нарх кардааст. 5200 сом бозор нарх кардааст. Акай бати? Гов буғиз 4500 бозор нарх кардааст. Нархаш 55 будааст. 5500 сом. 4 моҳа буғиз мега. Бародарон азиз, гов буғиз, гов ҷушон 8000 сомон, бозор 7000 сомон нарх кардааст. Нарх окончательный нарх, ҷои сумгириш 7,5 будааст, 7500 сом. Ин шир чанд та дорад оғо? Ана 6 та шир дорад мега ҳозираш ба. Бо 5 моҳа буғизае. Ана гов буғиз бародарон азиз 7500 бозор 6800 сум нарх кардааст, 66 бозор нарх кардааст. Се моҳа буғиз мега. Ана бародарон азиз бо якта гов нарх 12000 сомон мега, бозор 9500 сум нарх кардааст. Як моҳа буғиз будааст. О, шир дорад ин? Чанд литр дорад? Як моҳа буғиз будааст, гусолаша фурӯхта гирифтааст. Ина 10 та шир дора меган. Гов нарх. Ана дӯстон бо якта гов буғиз 7500 мега, бозор 6200 сум нарх кардааст. Ду моҳа буғиз мега. Нечта sütü bu? İkinci parçası. Sütü 5 litr deyir. Ana бо якта гов гусола дор 9500. 9500 сум, бозор 8200 сум нарх кардааст. 4-5 та шир дошта, гусолаш букаша дуюм дорад. Ана бародарон азиз, иҷоза бо якта гов нарх очабача 18000 сомон. На бозор 12700 сум нарх кардааст. Солашам нарх 42 бутака. Нарас. Ҳашта даҳта шир дора меган. Бо якта гов гусоладор нарх 15000 сомон мега, бозор 12000 сомон нарх кардааст. Гусолаш иночинча. На сеюмзой мега 10 та шир доштанд. 12000 сомон бозор нарх кардааст, нархаш 15000 сомон. На бародарон азиз, гов нарх гов буду сари сина. 22000 сомон, бозор 18500 сом нарх кардааст. 6100 сом савдо шудааст. На ин буқа 8500, бозор 7400 сом нарх кардааст. Бо якта буқа 9000 сомон, бозор 8200 сом нарх кардааст. 82 бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, иҷода дута буқа, якташ сафед, якташ сурх, нархаш 9000 сомонӣ буда. Ҳардуш як нарх. Ина сиёлаш. Бозор ҳардуша якча 16200 сом нарх кардааст. Yo'q, o'zimni ayting. Набо якта буқа сиёҳла 7500 сум, бозор 6200 сум нарх карданд.